ҳолати рӯзҳои 26-27 ноябри соли 2021 аз хориҷи кишвар ҳамчун ёрӣ ба гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии шаҳри Хорух фиристодани 500 000 рубли русӣ ва 13 000 доллари амрикоӣ маблағгузорӣ намудани фаъолияти ҷиноятии онҳо мебошад. ин маблағҳо аз ҷониби он нафароне фиристода шудаанд, ки бо роҳбарони гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ ҳамақида буда, барои расидан ба мақсадҳои ягонаи нопоки худ онҳоро маблағгузорӣ мекунанд. маблағгузорӣ ба ҷинояткорӣ ҳамшарикӣ дар ҷиноят мебошад. мувофиқи моддаи 35 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, иштироки якҷояи қасдонаи ду ё зиёда шахсон дар содир намудани ҷинояти қасдона шарикӣ дар ҷиноят эътироф мешавад. ин шахсон мувофиқи қисми 4 моддаи 37 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҷиноятҳои содир намудаи гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ ба сифати ташкилкунанда, таҳриккунанда ё ёрдамчӣ ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. маблағгузории ҷинояткорӣ ин бевосита ё бавосита пешниҳод намудан ё ҷамъ овардани воситаҳо бо мақсади пурра ё қисман истифода бурдани онҳо барои ташкил, тайёр ва содир намудани ҷиноятҳо мебошад. мисол, дар ҳодисаҳои моҳи ноябри соли 2021 дар шаҳри Хорух ташкилотҳои хориҷӣ ё намояндагони онҳо, ташкилотҳои экстремистӣ террористӣ, шахсони алоҳида ва инчунин аз ҷониби шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар хориҷи кишвар қарор доранд, ба гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон тавассути бонк ва тариқи ҳавола маблағҳои пулӣ равон карданд. роҳбарон ва аъзоёни гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии шаҳри Хорух маблағҳои пулии мазкурро барои ноором сохтани вазъият истифода намуда, ҷавононро гумроҳ ва фирефта доми худ карда, дар бетартибиҳои оммавӣ, гирдиҳамоиҳои ғайриқонунӣ ва содир кардани дигар ҷиноятҳо истифода бурданд. дар натиҷа ҷавонони аз ниятҳои нопоки роҳбарони гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ ноогоҳ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуда, аз озодӣ маҳрум мегарданд.